бародари ҷун, агар ту ин видеоро дар сайри дарсахон тамошо карда бошӣ, хубаш тамошо накун. Мумкин баъди тамошо кардани ин видео дилшӯрак шавӣ. Мо имрӯз видеои дилгиркунанда накардем, просто ин видео рефлексии дилшӯрӣ ба шумо меорад. Шумо мебинед чӣ хел Месси, Бекхем, Балотелли ва дигар футболбозон дар вақти бозӣ дар майдон партофтанд. оё ту ягон маротиба дар майдон дилшӯрак шудагӣ? Агар не, класс мон. Агар ҳо, дар комментария навис чӣ хел ин кор рух дод. Мо бошад сар мекунем. хотиррасон мекунем ки ин видео бо ёрии 1xbet мебарояд. дӯстони мо аз 1xbet коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногунро пешниҳод мекунанд. дар он регистратсия кунед ва соҳиби бонус шавед. даромади гап бонусо бо промокоди TAJFUT 1xbet барои одамони нав то 6500 рубл бонус медиҳад. имкониятро аз даст надиҳед. рекордсмени дилшӯрак Лео Месси мебошад. ситораи аргентинӣ қариб ки 10 маротиба дар майдон партофтааст. ҳамлаи дилбеҳазурӣ ҳам дар майдон буд ва ҳам дар курсии эҳтиётӣ. баъди оне ки дар ҷоми ҷаҳон дар финал бо олмон дили Месси беҳазур шуд, тренери даста пуштии ӯро гирифта гуфт ки Месси просто ташвиш кашида буд. мумкин ки Месси дар финал ташвиш кашидааст, аммо дар бозии дӯстона соли 2014 бо Румыния чӣ? ё ин ки бозӣ бо Эквадор барои баромадан ба ҷоми ҷаҳон. фикр мекунам ки дили Месси дар он вақт беҳазур мешавад ки дар тими Аргентина бозӣ мекунад, барои он ки Аргентина наметавонад ғолиби трофей шавад. вале не, Лео дар Барселона дилаш беҳазур мешуд. боре Лионел бо жилуткаи худ мушкилӣ дошт дар вақти Эл Класико дар Суперкубки Испания. нигоҳ накарда ба ин Месси бозиро давом додан гирифт ва ҳатто голам зад. акнун ҳозир гап мезанем дар бораи он бозигароне ки як маротиба дар майдон дар пеши камера партофтанд. соли 2016 бозии чемпионати Аргентина Калон Росарио бо Синтре. ба ғайр аз оне ки меҳмонон дар ин бозӣ бо ҳисоби 3-0 ғолиб шуданд, боз бозигари Росарио Валтер Монтоя дар охири якум тайм газонро ҷазир кард. Монтоя ба монанди Месси аз Аргентина мебошад. ин тасодуфӣ аст? Не, фикр намекунам. бисёр вақтҳо дар Англия бозиҳо дар 1 январ мегузаранд. ба як назар гирем, ин хуб аст. баъди шаби беҳтарин ҳаст чизе ки дар телевизор тамошо кунем, аммо боз ин тавр кор ҳам мешавад. 1 январи соли 2016 дар рақобати чемпионшип Брайтон бо Вулверхэмптон давраи бозӣ аллакай дили Джеймс Вилсон беҳазур шуд. ҳама дар ин бора шӯхӣ мекарданд ва мегуфтанд ки бозигари Манчестер Юнайтед ки дар он вақт дар Брайтон ҳамчун иҷора бозӣ мекард, шаби соли навро ба дараҷаи олӣ гузарондааст. ҳодисаи дигар бо Марио Балотелли рух дод. дар якум тайми бозии Краснодар больница жилуткаи бозигари машҳури италиявӣ тоқат накард. Балотелли якум таймро то охираш бозӣ кард ва дар дуюм тайм ӯро иваз карданд. он бозӣ бо ҳисоби 5-2 ба фоидаи Краснодар ба анҷом расид. ба хиёлам Давид Бекхем дар футбол тарихан яке аз футболбози хушрӯтарин мемонад. ҳатто ӯрам дар майдон партофтааст. ин ҳодиса дар ҷоми ҷаҳон соли 2006 дар вақти бозии Англия бо Эквадор рух дод. чӣ хеле ки худ Давид гуфта буд, аз сабаби гармӣ дили ӯ беҳазур шуд ва тоқат накарда партофт. аммо ӯ бозиро давом дод ва Англия бо ҳисоби 1-0 ғолиб баромад ва ин ҳодиса яке аз бадтарин ҳодиса буд дар карьераи Давид Бекхем. соли 2010 дар майдон дили як бозингари дигари Манчестер Юнайтед Патрис Евра беҳазур шуд. дар аввали дуюм тайм бозингари фаронсавӣ дар бозӣ бо Тоттенхем Патрис ба зону истода партофт. баъдан ӯ об нӯшида бозиро давом дод. вале баъди 15 дақиқа Алекс Фергюсон ба ҳар ҳол ӯро иваз кард. мешавад ҳолате ки аз хурсандӣ дили ту беҳазур мешавад. дар финали Евро 2016 сол на танҳо шапалак дар рӯи Роналдо шиш, балки баъди гол задани Португалия ба дарвозаи Фаронса дили Пепе беҳазур шуд. ҳимоятгоҳро фаҳмида мешавад ӯ дар он бозӣ ҳамаи қувваташро сарф карда буд. Жозе Алтидор бозингари азимҷуса ва боқувват мебошад, аммо ҳамин таврам жилуткаи худро дошта натавонист. аз ҳама асосаш он ки бозингар футболкаи худро ифлос накард. бозингари тими Тунис Хандия Гуес дар видео футбародарон намеафтид агар ин видео намебуд. дар бораи ин футболбоз ягон гап надорам, лекин партофтани ӯ ба дараҷаи олӣ аст. на танҳо бо футболбозон ин чиз рух медиҳад. соли 2017 дар вақти бозии чемпионати Шотландия дили довари иловагӣ беҳазур шуд. баъди рух додани ин ҳодиса довари асосӣ ба пеш ӯ давида ба ӯ корди сурх нишон дод. ҳама ин шӯхиро баҳо дода корашонро давом додан гирифтанд. дӯстони мо, шумо ин видеоро тамошо карда ба ҳамин одамон мубаддал гаштем. ҳамавақт футболро дӯст дорем. видеои футбародаронро тамошо карда моро дастгирӣ кунед. аз ёд набарорен лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай, то боздид.